Ассалому алайкум дӯстон, ба диққат гӯштед, соат 12 шавай ман дар Подольскам. Халос ай метрои Люблино ба ҳамҷара 1 соат раҳай. Дар як чойхонаам, чойхонаи бачаҳои тоҷик. Фақат ин бор касатса дахл дора ба роҳи одамои чойхонадор. Люстрои турецкӣ. Люстрои турецкӣ ки қай 300-400 ҳазор меистанд, ай Турсия овардагӣ. Баъд усталои нав, инаи диванчаҳои нав, ҳамаш наван кожнян. Ҳама ин фурӯхта мешавад. Инаи умувальник, ойна, ҳамия бародар кушодай, ҳамия чикор кардай, корфармудан дӯстон мефурӯ, ҳамаш наван, истифода бурдагӣ каман. Инаи устала кадмед метуни ба дачата мегири, ба кафата мегири. Ҳами хел фурӯхта меша. Хай телевизорша уҷа харидиян, хулоса телевизориш намешава. Баъдан инаи халаденикои барои торту порт. Баъд инаи бигем випечкаҳо. Баъд инаи халаденик гармкунаки хунукунак ё гарму хунук мекунанд. ҳамин херафтагӣ ин халаденик барои овгирӣ, ин халаденикам фурӯхта меша шероинар. Бо чӣ ту нишон бутим? Ин лустроша гуфта. Баъд ин ами чия ки ин ами потолок, иам мефурӯшанд. Потолоки ба алюмини карагасия сфед, иам фурӯхта меша шероинар. Метуне бигири дар ягон ҷо бизаниш. Ана ки мегзарем дирон. Ин устало фурӯхта мешаванд. Чойник, қошиқ, хулоса тамоми намуди чиз. Баъд ин микроволновкаш фурӯхта мешавад. Микроволновкаш. Инаи газ, дегча, чӣ мегӯянд, чойник, ҳама итсан фурӯхта мешавад. И газ бо туғри карагия. И беҳад гази қимат аст, ҳар ҷода нест. Ба устало, хайна и бигем випечкаша гуфтем, ҳамаи фурӯхта мешавад. Ба светан гарм менан, хунук мекунанд ҳамаш. Ба инаи тандурш. Тандур ба светай. Бародори азиз, буроем дирнша бинем. Ина ба светай диде, намедонам мебинӣ намебинӣ. И тандир ба светай салат дорад, иам фурӯхта мешавад. Ба дегҳо, и дегҳо ҳамаш фурӯхта мешаванд. Ина иш дарунаш бо ош доштай. Ина ош дорад, қати ош мефурӯшем. Баъд анмиёе ки ина газое ки гарм мекунанд дегора, ҳамиё падзакас ай ҳар давлато меоянд. Яъне ҳамиёрам фурӯхта мешаванд. Яъне ки бачаҳо ба нархи арзон бигире. Ба иҷа чия нишон то бутим? Ина и витишкаҳора, ҳамиёе ки гармия хунукия мекашанд, хеле воздуха тоза мекунанд, ина ё ҳамаш фурӯхта мешаванд. Ҳама ин турбои калон ҳамиёрам фурӯхта мешаванд. Мегзарем кухниш. Кухни гузаштем табақҳо, талерка, чойники пиёла, қошиқ, корча, ҳамин чиз фурӯхта мешавад. Бо инаиш барои ходокпазия, инаам фурӯхта мешавад шерина. Баъд ина иҷа мегзарем маразилка, дутта маразилкаи калонай. Якта дутта ёрам фурӯхта мешаванд. Хуб, ина дадаруш бо гӯшту пӯста ина яха кор мекунанд ҳамаш. Баъд мегзарем дутта халаденика. Ина дутта халаденик. Халаденико кор мекунанд. Ин дарунаш табидагия ҳамаи чиз. Ина и дутта. Хулоса дутта халаденики калон. Хулосаи гап, ҳами кадмаи чойхонакушоӣ ҳамаи чизи тиёр дорад. Ба нархи капек метиҳад ту бачаҳо. Просто напартоянд ҷазиш кунанд. Мекунам. Випечка пазакаҳои гармкунакко ҳамаш фурӯхта мешаванд. Инҳо фурӯхта мешаванд. дегчаҳо фурӯхта мешаванд. Ина иш бо тари мекунид и чӣ мегӯянд, карточка мепазӣ. Ишам фурӯхта мешавад. Хай устал, ина каса. Хулоса ҳами кадме чойхонаи лампочка, кадме ҳами чойхонакушоӣ дар як замон метуне чӣ кунӣ, ба дили пур бигире чой. Нархи арзон намераи авито намекоӣ. Чойхонаи тиёр. Касе биге дар иҷа мо кор кунем намекунад. Иҷа магазин мекунанд, мерасчӣ мекунанд. чизи чора фурӯхта мешавад. Лайк, комментариёт фаромӯш накунед. Кадме чойхоначӣ битумени бигире ин бачаҳо дар чойхона дистор. 1 дунарам фурӯхта мешавад, 10 дунарам фурӯхта мешавад. Барои шумо бачаҳои тоҷик дар гиҷо дар Подольск. Ай метрои Люблино, чтобы понять, ай садовод ба ҳамҷара 1 соат раҳай. Хуб, Аллоҳ нигаҳбон. Ассалому алайкум.